Ассалом дӯстони азиз, субҳи шумо бахайр бошад. Ҳозир мо дар корвон тарафи пажарка ноливои дарвоза якум ряд қарор дорем ва янами намуд барқутои навинка омада. И материалора барқут меган. Тагш заминаш чи айра? Ламираж бари наё? Вале ламираж нест, ранги ламираж гармак. И резинка нест? Ина бинед, агар касоне ки видеои паплинои туркии мара тамошо кардаги бошанд, анами хеле гул, анами нусха дар паплини 1000 сомона буд. Ина нигоҳ кунед. Ана таги ламиражай. Ранги ангурка буринай. Заминаш ранги ангурка будай. Ина марҳамат бинед чӣ хушрӯй гулош. Гулош аҷоиб бутай. Чӣ хеле ки гуфтум, ино нусхаҳои 1000 сомона паплинай. Бо сангои дизайнерски задагиян, санги кабуту, санги зард. Дарҷа боз ҳамами санги кабутуш наомадест, дарҷа сафедча омадест кабутуш. Иш зардай. Аз наздик мебинед анаи санге ки сафедча омадест, и ам хе кабутай сангаш. Багати метова чӣ хеле ки меган, материал аҷоибай. Нархи 3 метрш 250 сомона. 250 сомона. 3 метрш нархи донаш. Касе ки мисол оптум мегира, оптумда бо арзон мекунам. Мебинед, ин санг чӣ бай хе сафедча омадестай. Ки блеск дора. Заминшам блеск дора бинед. Агар дар хотир дошта бошед, ма материалои янаи пусти мору ва ёра нишон дода будам. Иё аз анамун намуд материалояй. Ина марҳамат. И пусти мор чанд буд? 250 сомон. Уна 250 сомон пусти мор. Ира хушрӯ харидорӣ кардам. Беҳад бисёр гирифтан подписчико. Ҳозир мод дадай. Ия материалшам хеле барқутияй. 3 метрш 250 сомони сангои дизайнерски кати дӯстони азиз. Ина дар кор бошад нависед. Доставка мекунем. Доставкаи мо ба Русия ҳастай. Ҳозир бо якчанд новинкаи дига омадагиай ва ёшам мехоҳам шумода нишон тиҳам. Ина инам до чандиян? Ино будану бо як бори дигар. 220 сомони инош. Ино ай ине ки ҳозир шумо нишон доден, кам тарак сифаташ фарқ мекунад. Фаҳмо. Нағзай хушрӯа иам хадавоя бисёр харидорӣ кардестан сангошам нағз задагия сангои оригинал ду хел сангай кабуд қатизар задагия ина меҳнати бисёр кардагиам. Фақат сифаташ камтар ин фарқ ки дора нашон фарқ. И бисёр вайш. Балош бисёр хушрӯ. Инош ҳамаш 220 сомони значит, а? Ана инаш ангуркашай. Ангурка. Ана инаш бо материалш ангурка будай. И блескош намерада? Не, намерада. Барш 2 метр айна. Ана ина мудуш ангурка будагиш 2 метр будай. Я мами нархай бар. 220 сомон сангои дизайнерски дора. Ина марҳамат бине. Ғавсакай бо ангурка гиш. Ана ина ангурка. Ина ангурка шозиншунте. Ана ангурка иям. Иш 200 сомон. Ба хотир ки санги и калонай. Бинед санги дизайнерияй, вале санги калонай. Барои авай инаш 200 сомон. Иям бараш 2 метрай? Барошон 2 метр. Масалан духтарако метонед занҳои азиз барои худ харидорӣ кунед 3 метр. Аз вай бо ҳам кирта меброя, ҳам метавонед барои як нафари дигам киртача дузед барои духтаракотон. 2 калон 3 метра метавонанд? Аз ҳисоби бараш калона я? Тамом, бисёр хушрӯ. Инош чи? Инош надора, на? Хушрӯ. Бинед? Ана ин рангошам аҷоиб буд. Иш чандай? Ира бо сангша бинед чӣ бисёрай. 220 сомон анами либос. Беҳад аҷоибот хушрӯ. Ина блескош барқути тоза. Баъд ҳаст бо аз зардаш. Ана зардаш бо золотистиш бо хушрӯтарак метова. Набинед. Блеск мемона. Ана тигр бо дигар хелша.
і пусті мор. Ям ам 250. Ана еш 250 сомон аяй. Ям нағза истифода. Иям барашон якнимая. Ана юра бинед, иям чихе сангш бисёр. Ана мин палуское ки ҳаст дариҷа наомада истай видеода афсус. Ана ин палуско то охирами 3 метри санг задагиай. Имрӯз ториктарай рӯз ҳам барои аввай хушрӯ наомада истай. Ина бинед. То охира санг айна аст. Дур нишонтим пусти мора 250 сомон ана ми намуд пусти моруш. Ки санги беҳад зиёди дизайнери кати оро додаштагиай. Инош чи? Ям ам хела 220. Иш 220 будай. Ази мо кирта нишон румол нишон дода будем дӯстони азиз дар хотир дошта бошед агар 250 анапаҷон. Ҷан? 250. Ина инош 220. Ина бинед. Ё не чӣ ба арӯсӣ ҳа?